Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди натиҷаҳои турнири UFC Fight Night, оиди пулҳои коркардаи Лоиқ Раҷабов ва дигар ҷанговарон ва реаксияи Муҳаммад Наимов дар ғалабаи Лоиқ Раҷабов гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошад наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародару шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародару мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Инак оғоз мекунем аз муҳориба дар вазни 61 кг байни Умар Нурмагомедов ва Бекзод Алмахан. Умар ба ин муҳориба баъди ҷарроҳӣ баргашт. Ана барои Бекзод бошад ин дебют буд ва ӯ дар аввали муҳориба Нурмагомедовро ба нокдаун равон кард. Лекин ба ҳамин тамом боқимондаи тамоми 3 раунд Нурмагомедов ӯро дар замин идора карда ба ӯ зарари калон расонд ва дар натиҷа бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда рекорди худро 17-0 кард. Баъди ғалаба Умар ба кори Сентхаген визов дод. Баъди онҳо муҳориба дар вазни 57 кг байни Муҳаммад Мокаев ва Алекс Перес шуд ва барои Муҳаммад ин муҳорибаи хеле вазнин шуд ва муҳорибаи онҳо тамоми 3 раунд идома дода ба фоидаи Муҳаммад ба анҷом расид ва Мокаев рекорди худро 12-0 карда яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд шуд. Баъди муҳориба Муҳаммад гуфт ки омода аст ки дар турнири UFC 301 зидди чемпион муҳориба гузаронад. Хотиррасон мекунем ки чемпиони вазни 57 кг Александра Пандожа аст ва муҳорибаи онҳо дар ҳақиқат маъно дорад, чунки чемпион бо дигар довталабон аллакай ду-се маротибагӣ муҳориба гузаронидааст. Ана Муҳаммад Мокаев бошад хуни нав аст. Якум муҳорибаи ин турнир муҳорибаи варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов шуд, ки ӯ дар сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ Абдулкарим Алиселвадиро шикаст дод. Ҳамин гуна Лоиқ рекорди худро 18-5 кард. Муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дӯстон дар телеграм канали мо тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описанияи ҳамин навор. Ҳозир бошад мегузарем ба пулҳои коркардаи ҷанговарон. Пулҳои коркардаи Лоиқ Раҷабов $28,000, $12,000 барои муҳориба, $12,000 барои ғалаба ва $4,000 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. Ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Абдулкарим Алиселвадӣ бошад $14,000, $10,000 барои муҳориба ва $4,000 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. Пулҳои коркардаи Умар Нурмагомедов $52,500, $24,000 барои муҳориба, $24,000 барои ғалаба ва $4,500 аз тарафи спонсорҳои UFC. Ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Бекзод Алмахан бошад $16,000, $12,000 барои муҳориба ва $4,000 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. Пулҳои коркардаи Муҳаммад Мокаев $52,500, $24,000 барои муҳориба, $24,000 барои ғалаба ва $4,500 аз тарафи спонсорҳои UFC. Ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Алекс Перес бошад $61,000, $55,000 барои муҳориба ва $6,000 дигар аз тарафи спонсорҳои UFC. Ва дӯстон мутаассифона ба Лоиқ Раҷабов бонус надоданд. Дебютанти UFC Венециус Оливейра 1-1 соҳиби 2 бонус $100,000 шуд ва барои ана ҳамин нокаут. ҳозир бошад дӯстон реаксияи Муҳаммад Наимов дар ғалабаи Лоиқ Раҷабов. ба тамоми кули мардуми Тоҷикистон бои Лоиқ Раҷабов муборак бошад. Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ. беҳтарин бениҳоят тамоми спорти Тоҷикистон худоро ҳазорон бор шукр пеш рафтааст, чӣ дар боёву чӣ дар футболову чӣ дар ҳама тарафа, дар зудо, дар ҳама ҷо. Лоиқҷон муборак шава. Ай таҳти дил раднои дилам кафида, не ки худоро шукр, алҳамдулиллоҳ. аллои меҳрубон бо 50,000 дига насибат бигардона радной. ман медонам положеният мушкилай. худованди меҳрубон ҳамавақт сарбаланду дастболо бошӣ бародар. ман бениҳоят брат талхакафам ҳамтари гап заистам. касоне ки Лоиқа табрик мекунанд, раҳмат ба шумо. аллои меҳрубон баракатон. та касоне ки табрикш намекунанд, дар ҳаққитон дуо кунен. ай васвасаи шайтон дур бошед. шӯхӣ мекунем.